алейкум, бародаро. Ана имрӯз отправка дорем 200 дона ёрӣ панҷакент. 200 дона инҷода ҳама кӯчато то 4 метр ҳам зиёд. Аз замин то шифира расидагӣ. Ана кӯчато меравад 200 дона решошанаи. Бақват решоша. Касе ки дар кор бошад марҳамат алоқа буроед. Ино камтар арзонтар. Ана иниш бошад бақватоша ино ҳам 5 метр зиёд. Ин бақваттароша. Ин бо заминда хо рафта. Решош бақвата нав кандаги ино қадшкити меравад. Қадшкити так ҷое ки ахе лабо намеравад, бе лабо он тарафо чӣ меравад. Хеле технически стресс мекунем, раво мекунем. Бародаро чанд ки бошад дастрас мекунем, алоқа бураем. WhatsApp кор мекунам.